дар деҳаи зарбдори ҷамоати деҳоти Турсун Туйчуфи шаҳри Турсунзода гармхонаҳои хоҷагии деҳқонии Саховат-1 дар масоҳати 50 сотиқ бунёд карда шудааст. дар гармхонаҳои хоҷагӣ ки помидор бодринг ва булғорӣ шинонида шудааст, айни ҳол афзоиши хуб дорад. обдиҳиву ғизодиҳии помидор ва бодринг ки асоси даромади ин хоҷагӣ аст, бо усули қатрагӣ ба роҳ монда шудааст. масоҳати умумии заминҳои корами обии хоҷагӣ 3.1 гектарро ташкил дода, дар баробари парвариши маҳсулот дар гармхонаҳо ҳамчунин дар майдони 2 гектар сабзавот кишт карда шудааст. таи чанд сол аст ки дар гармхонаҳо ба парвариши лимӯ ва сабзавоту полезиҳо машғул мебошем. барои аҳли хонаводаи мо парвариши сабзавот дар гармхонаҳо манбаи хуби даромад буда, бо истифода аз ин усул буҷаи оилаи худро ғанӣ мегардонем. дар ҳақиқат ташкили гармхонаҳои хурд дар қитъаҳои замини назди ҳавлигӣ аз самаранок истифода бурдани ҳар ваҷаб замин кӯшиш менамоем. хеле ки мебинед ҳамроҳи мо якчанд нафар ҳамдиҳагон низ кор мекунанд. бо назардошти имкониятҳо кӯшиш менамоем ки рушди истеҳсоли маҳсулоти тару тозаро дар фасли сармо афзун намуда дар таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳм гузорем. деҳқонони хоҷагиҳои хурду миёнаи тобеи ҷамоати Қаратоқи шаҳри Турсунзода низ сол то сол майдони кишти сабзавоту полезиҳо ва дигар намуди зироатҳои барвақтиро мувофиқи талаботи бозори дохилӣ ва берунӣ зиёд намуда фоидаи хуб ба даст меоранд. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Қаратоқи шаҳри Турсунзода 344 адад хоҷагиҳои деҳқонӣ фаъолият менамоянд ки дар тавозунашон 1200 гектар замини корам доранд ки аз он ҷумла 852 гектар замини корами обӣ мебошад. айни замон кишоварзони ҷамоати деҳоти Қаратоқ барои истеҳсоли сабзавоткорӣ, ғалакорӣ ва шолипарварӣ машғул шуданд. инчунин дар масоҳати 1.5 гектар гармхонаҳо ташкил карда шуданд ки барои дар ҳамаи фаслҳои сол таъмин намудани аҳолӣ ва таъмин намудани амнияти озуқаворӣ саъю кӯшиш намуда истоданд. дар гармхонаҳо асосан сабзавотҳои помидор, бодринг, карам, лимонпарварӣ истеҳсол карда мешавад. парвариши навъҳои гуногуни қулфинай, помидор, бодринг ва сирпиёзу гулкарамро айни ҳол метавон дар майдонҳои кушоди хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоати Навободи шаҳри Турсунзода низ мушоҳида намуд. дар қаламрави ҷамоати деҳоти Навобод 355 адад хоҷагии деҳқонӣ кору фаъолият намуда, аз инҳо 2 гектариш гармхонаҳо ташкил медиҳад. дар фасли зимистон хоҷагиҳои деҳқонӣ бисёртар дар гармхонаҳо машғул мебошанд. айни ҳол дар гармхона хоҷагиҳо дар кишти тирамоҳӣ помидор, бодринг ва дигар намуди сабзотҳо машғул мебошанд. чӣ хеле ки дида истодем дар гармхонаҳо яъне ки маҳсулотҳои тару тоза афзоиш ёфта истодааст. кишоварзони хоҷагиҳои хурду миёна дар шаҳри Турсунзода сол то сол бунёди гармхонаҳоро афзун менамоянд ва кӯшиш мекунанд дар ҳамаи фасли сол мардумро бо сабзавоти тару тоза таъмин намоянд. гузориши соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Алимов аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилооти Навид.